бобои ҳоҷӣ Мирзо гӯед, ки оё табрик гуфтан дар рӯзи ҷумъа дуруст аст ё на? зеро бисёриҳо инро бидъат мегӯянд. бародарони азиз ва гиромӣ, суол фикр мекунем фаҳмидем, ки ба рӯзи ҷумъа якдигара табрик гуфтан, яъне хо дар масҷид мулоқот мекунед, хо дар роҳ якдигарро мебинед, хо бо тариқи телефонай, хо ба тариқи мақсад смсай, хо ба ҳар як василаҳое ки набошад, вақте якдигарро мегӯем, ки ҷумъа муборак бошад, яъне рӯзи ҷумъа ки расидем. ин одат дар имрӯза мардуми мо хеле зиёд ҳаст, ки мебинӣ, ки ҳар кас ба сабшени менависад, ки рӯзи саид муборак бошад, дуо кунед, ки худо ин рӯза аз мо қабул гардонад гуфта, бо тариқи ҳамин сабшениҳо ҳам имрӯз ин паёмҳо меояд. оё ҳамин дуруст аст ё нодуруст аст? зеро бисёриҳо мегӯянд бидъат аст. бародарони азиз ва гиромӣ, ҳар як кореро ки агар ба шарте ки ҷаноби расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам манъ карда бошад, моро аз иҷрои ӯ, аз гуфтори ӯ, ин замон агар вақте мо бозами оне ки мо як ҳадиси сареҳ, як ҳадиси саҳеҳ дорем, ки ҷумъаро табрик гуфтанаш бидъат аст, агар бошад амин ҳадис, ин ҳолат агар мо дигар ҳаққи касеро табрик гуфтан надорем. вале вақте ки мо ягон ҳадиси саҳеҳ ё ягон ҳадиси сареҳе надорем, ки паямбар манъ карда бошад моро, ё ҳадди ақал аз осори саҳобаи паямбар ки манъ карда бошанд, ки шумо якдигарро бо рӯзи ҷумъа табрик накунед, ин вақт бародарои азиз сухани инҳо болои чашми мо буд. зеро ки чизеро ки аллоҳи меҳрубон мегӯяд: ва мо атокумур расул фахузуҳу ва мо наҳокум анҳу фантаҳу. ҳар чизеро ки паямбар овард бигиред, аз ҳар чизе ки паямбар наҳе кард, шумо боз истед. яъне агар моро наҳе мекард, мо боз меистодем. худо мегӯяд: фа ин танозаътум фи шайъин фаруддуҳу илаллоҳи ва расул. дар ҳар як масъалае ки агар баҳсу мунозира шавад, шумо бо китоби худо, бо гӯем равиши паямбари нозанин муроҷиат кунед. аз ин лиҳоз бародарое ки иро агар бидъат мегӯянд, хеле хуб мешуд ҳамин бародаре ки ҳам савол додааст, шумо далелҳову ҳуҷҷатҳои онҳоро меоварден, инҷа да бисёр нек мешид. зеро ки мо дар табрик гуфтан ё касеро муборак гуфтан надорем ягон, агар сухан ягон олимам ки бошад, вале вай бедалелу беҳуҷҷат мегӯяд. ин яъне чизе сароҳатан дар корай. мақсад паямбар касеро табрик нагуфт, саҳобаҳо касеро табрик нагуфт, ин далел намешавад, балки далел ҳамоне ҳаст, ки вақте паямбари гиромӣ моро аз ӯ кирдор манъ мекунад. ана инҷа бародари азиз, ё агар касе аз саҳобаи паямбар якдигарро табрик гуфтану паямбар мақсад онҳоро манъ кард, гуфт ки накунед якдигарро табрик, ана ин ҳолатда мо мегӯем, ки бале дуруст, рӯзи ҷумъаро ба якдигар табрик нагӯем. лекин вақте ки ин ҳуҷҷат нест, вақте ки мисол меоранд як олима аз мақсад хо покистон аст, хо аз арабистон аст, хо аз ироқ аст, фалони олим гуфт, олим бародари азиз инҷа ҳуҷҷат намешавад. ҳуҷҷат барои ҳуҷҷат яъне як далел ё як ҳадис ё ҳадди ақал як асар, як гӯем як рафторе ки байни ду саҳобаи паямбар ҳатто бошад, ки мисол ҳамин якдигарро гуфта бошаду паямбар манъ карда бошад, ё саҳобаи паямбар нисбати якдигараш манъ карда бошад,
برادر عزیز همراه ادرساشون بیارین. بعد مقصد این مسئله رنگش دیگر میشد. حاضر ما این خیلی حجت برادر عزیز نداریم. لیکن بینین حدیث های پیامبرمون که از ابن عباس جناب ابن ماجه که در رقم 1098 حدیث میارد، میگه از ابن عباس میگه که این هذا یوم عید جعله الله للمسلمین، یعنی همین روزی برادرای عزیز روزی جمعه را پیامبر نازنین گفتن روزی عید است. چرا که همین روزی عید قربان، عید رمضان داریم، یکدیگر را مثال در یک سال یک بار عیدا مبارک شوه میگیم. همین روزی جمعه هم اگر بگیری با در مرتبه و در مقام این از روز جمعه و از روز مثال از عید قربان و عید رمضان در مقام و مرتبه با روز جمعه بلند است. از این لحاظ ما نمیتونیم برادر عزیز که این روز عیدمان هست ما بگیم که نه تبریک گفتن یعنی بدعتش که گفتیم معناش همین میشه که کسی را بگی که جمعه مبارک شوه، تو با سبب همین گفتگی تو در گمراهی میرای و آدم گمراه جهنم میروه. برادرای عزیز اینم هیچ امکان ندارد من گفتم که حجت باشد. اینجا عقلگرایی نکنیم، زیرا معنای گپ شما همین است که اگر کسی را گویی که جمعه مبارک شود دوزخ میره. برای همین برای هر یک گپ زدن حجت در کار، یک حدیث پیامبر بیار، از آثار صحابه بیار، یا گفتگوی دو صحابه که دیگر تبریک گفتن پیامبر منشور کرده باشد بیارین، مرحمت قبوله. لیکن این خیل فلانی گفت فلانی عالم دلیل حجت نمیشه. برای همین برادرای عزیز مبارک گفتن تبریک گفتن انشاءالله یگان باقی ندارد.